معاون دبیر کلی سازمان ملل متحد از بازگردانی 84 کودک تاجیک از عراق استقبال کرده گفت که مادران آنها نیز باید در حالت صادر نکردن جنایت سنگین بدون مجازات به تاجیکستان بازگردانده شوند. Ясно, что эта категория в основном это жертвы. модарони ин кӯдакон ҷабрдида ҳастанд. бо дар назардошти шароити тоҷикистон фикр намекунам ки онҳо ба ихтиёри худ ба сурия ё ироқ рафта бошанд, вале кӯдакон ҳоло дар назди хешовандон ҳастанд. ин тавр набояд бошад. ҳукуматро зарур аст модарони ин кӯдаконро бидуни ҷазо додан ба тоҷикистон баргардонад, зеро кӯдакон бояд назди модари худ тарбият шаванд. ҳамзамон ин мақоми созмони милали муттаҳид хостори бозгардонии ҳамаи шаҳрвандони тоҷик аз кишварҳои ховари миёна ва муҷозоти мунсифонаи онҳо шуд. ин нукта рӯзи 16 май дар душанбе дар нишасти байналмилалии бозгардонии террористҳои зодаи кишварҳои осиёи марказӣ аз кишварҳои ҷангзада ва ба ҳаёти осоишта садо дод. гуфта мешавад модарони ин кӯдакон ки 43 нафар гуфта мешаванд дар зиндонҳои шаҳри бағдоди ироқ ба солҳои тӯлонӣ маҳкум ба зиндон шуданд. мақомоти тоҷик мегӯянд ки баргардондани кӯдакон ба ватан баъди он имкон шуд ки вазорати умури хориҷии тоҷикистон бо ҳукумати ироқ ҳамкориҳои наздику ҳамаҷонибаи дипломатӣ барпо кард. дар навбат нақшаи бозгардондани ин занон ба тоҷикистон аст ки бояд бар асоси созишномаи истирдоди зиндониҳо сурат гирад. тамоми тадбирҳоро имрӯз ҳукумати тоҷикистон меандешад то ин ки ягон шаҳрванди тоҷикистон дар хориҷи кишвар бенавою беҳимоя намонад, чунки мутобиқи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон шаҳрванди тоҷикистон новобаста аз миллат, нажод, тобеят, мансубият ба ин ё он ҳизб ҳаракат он таҳти ҳимояи давлат қарор дорад. фаъолон дар тоҷикистон мегӯянд ба ҷомеа ҳамроҳ будани ин шаҳрвандон хеле муҳим аст то ояндаи хубу бидуни хушунат дошта бошанд. аксари занону кӯдакон ки баъди соли 2014 ба минтақаҳои ҷангзадаи ховари миёна зери парчами давлати исломӣ рафтанд, қурбонии тасмимҳои харобкоронаи ҳамсару бародаронашон шуданд. аз тоҷикистон ба ин ҷангҳо тақрибан 1900 нафар рафтааст. шодмон ятим, искандари фирӯз, озодӣ, душанбе.